салом дӯстон, бозиҳои шаби гузашта хеле ҷолиб буди дидани сурат гирифтанд. ҷолибтарини онҳо ва лаҳзаҳои асосиро бори дигар ба хотир меорем. имрӯз фақат шаҳри бозии видео имрӯзаро ташкил медиҳад бо дастгирии шумо. албатта лайк мондан ба ин видео муҳим аст, аммо агар комментарияҳои ҳамдигарро лайк монед боз беҳтар. ютуб наворҳоро бо ин роҳ ба дигарон хубтар паҳн мекунад. барои ҳамин бисёртар шаҳру назари худро нависед ва албатта комментарияи ҳамдигарро лайк монед. ин як хоҳиши бародарона. боқӣ ба ҳаматон тамошои хуб. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳое интизор мебошанд. дар Англия дербии лондонӣ мегузарад байни Вест Хэм ва Челси. Ювентусро бозии мушкил бо Удинезе интизор аст. А Бетис дар майдони худ Атлетико Мадридро интизор мешавад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. сайру гашти футболии худро аз Англия оғоз мекунем. бозӣ аз ҳама диққатҷалбкунанда рақобати дастҳои Тоттенхем ва Манчестер Юнайтед буд. бозӣ тавре оғоз шуд ки гӯё дастҳо ҳамдигарро меомӯхтанд. дар оғози нимаи дуввум Тоттенхем гол зад ва пас аз гол тӯбро ба Эмют чанд муддат умуман надод. ин кураж аст ки қаблан Тоттенхем онро қапида наметавонист. голи дуввуми Тоттенхемро метавон натиҷаи бахти баланди дастаам гуфт. Эмюам арзандаи як гол дар ин дидор буд, аммо бояд иқрор шавем ки охири бозии Тенхак ба Ферги тайм ягон монандӣ надошт ва хеле заиф сипарӣ шуд. Тоттенхем зери роҳбарии Постекоглу аввалин ғалабаи худро дар мавсим ба даст овард. Тоттенхем бояд бекейн бозӣ карданро омӯзад. дигар дар хатти ҳамлаи ин тим бомбардире нест ки ҳар мавсим 30 голӣ занад. чунон менамояд ки зиндагии лондониҳо бекейн ҳам гузашта истодааст. маълум мешавад ки Постекоглу воқеан ҳам ба сохтани Тоттенхеми нав машғул аст. даста дар ҳақиқат ҳам пешрафта истодааст. бозии дигари ҷолиб ин рақобати Манчестер Сити ва Ньюкасл ба ҳисоб мерафт. ин бозӣ аз нуқтаи назари тактикӣ хеле ҷолиб буд. то гол Манчестер Сити тӯбро камтар идора менамуд. аҷоибии кор дар ин аст ки дар чунин шакли бозӣ Манчестер Сити худро роҳат эҳсос карду, Ньюкасл бошад баръакс нороҳат. ин далолат аз он медиҳад ки эволюсияи Пеп ба тарафи бозии прагматикӣ идома дорад. дар мавсими гузаштаам Сити ва Ньюкасл дар яке аз давраҳои аввал бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд. фарқияти ин бозӣ аз он рақобат дар он буд ки Алан Сен Максимен дар канор ҳамаи рӯғанои Волкерро об кард. акнун бошад Ньюкасли Эди Хау тавре бозӣ мекунад ки замони Гвардиола бо он тартиб дастаи худро ба майдон меовард. ғалабаҳои Сити дар оғози мавсим хеле мушкил менамоянд, аммо оғози Гвардиола ҳамеша ҳамин тавр аст. бозии дигар дар Энфилд бо иштироки Ливерпул ва Бормунд буд. Бормунд зери роҳбарии Ираула мехоҳад аз будаш беҳтар худро нишон диҳад. пойро бояд чени курпа дароз кард. ҳамин масал ба Бормунди дирӯза хеле дуруст аст. онҳо дар Энфилд бо оғози бисёр густахонаи худ танҳо ҳолати худро вазнин карданд. Ливерпул барои ин париданҳои Бормунд дастаро ҷазо дод. ҳисоби 3-1 ҳатто барои ин бозӣ кам буд. шояд 5-1 беҳтар мешуд, аммо корти сурхи Маккалистер ба Клоп имконият надод ки барои ин ғалаба хурсандӣ беандоза кунад. дар Фаронса Килиан Мбаппе ба ҳайати ПСЖ баргашт. бозгашти ӯ ба парижиё ғалаба наовард. ӯ ҳатто гол зад, аммо голаш танҳо як хол ба хазинаи парижиё ворид кард. Тулуз ҳам бо голи худ ҷавоб гардонд. дар ду даври аввал ПСЖ танҳо 2 хол дорад. дар Париж ғам аз хурсандӣ бештар аст. дар бораи Германия ҳам як даҳон гап мезанем. Байери Хаби Алонсо мавсимро бо ғалабаи зебо бо ҳисоби 3-2 бар РБ Лейпциг оғоз кард. Бавария таҳдидро аз пушти худ эҳсос мекунад. ин Боруссия Дортмунд аст ки дар якумин бозии мавсими нав бар Кёлн бо ҳисоби 1-0 дастболо шуд. мухлисони чемпионати Италияро таблику таҳният мегӯем. серия А баргашт. Интер капитани нав дорад Лаутаро Мартинес. ӯ хеле хуб дам гирифта акнун мавсимро бо дубл оғоз намуд. дастаи Интер ҳамон Интери пурина аст, вале бояд ишора кунем ки бозингарони нави даста худро хеле хуб нишон доданд. аз ҳама хуб Арнаутович буд ки асист кард.
Интер Монцаро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Қаҳрамони феълии дастаи Наполи ҳам мавсимро бо ғалаба шурӯъ кард. Бе Хвича, аммо бо Виктор Осимхен. Виктор ҳам ба ҷои худ ва ҳам ба ҷои Хвича бозӣ карда тақдири рақобатро ҳал намуд. Наполи барф разонино бо ҳисоби 3-1 зафар ёфт. Дар Испания Беллингем гӯё дар Реал 100 сол бозӣ мекунад. Дар рақобат бо Алмерия янгстери англис дубл кард. Рақиби Реал дар ин давр Алмерия буд. Мадридиё бо ҳисоби 3-1 дастбол шуданд. Ҷуд дар ду рақобати аввал 3 гол ва 1 ассист дорад. Чун диққат ба чемпионати Арабистони Саудӣ зиёд аст, дар бораи он ҳам каме ҳарф мезанем. Ал-Ҳилол бо Ал-Фейха бозӣ карда рақобатро мусовӣ 1-1 анҷом дод, вале диққат ба маросими пуршӯкии пешвозгирии Неймар аз бозӣ дида бештар буд. Намедонам барои ин маросим чанд қадар маблағ сарф шудааст, аммо бешаку шубҳа яке аз пешвозгириҳои беҳтарини футболӣ буд. Ал-Иттиҳод бошад бо ҳисоби 2-1 бар Ал-Фаи дастболо гардид. Акнун ба он тарафи уқёнус мегузарем. Месси бо дастаи Интер Майами корнамоиҳои бузурги худро идома медиҳад. Сараввал ҳамлагари аргентинӣ бо бозии афсонавиаш дасторо ба финали ҷоми Лигаи Амрико баровард. Рақиби Интер Майами дар ин дидор Нешвилл буд. Бозӣ дар варзишгоҳи Геодис парк дар шаҳри Нешвилл баргузор шуд. Аз оғози дидор Лео ҳаракат мекард ки наздиктар ба дарвоза бошад. Дар дақиқаи 23 ӯ тавонист ҳисобро кушояд. Ҳама бозии пуштдаро интизор буданд. Дастаи Месси воқеан пас аз гол бештар ба хати дифоъ нишаст, аммо ин барои сар додани гол монеа нашуд. Ҳамлагари Нешвилл Фафа Пику дар қисми дуввум ҳисобро баробар кард. То охир ҳисоб тағйир наёфт. дар ин мусобиқа экстра тайм вуҷуд надорад. Пас аз вақти асосӣ дарҳол пеналтиҳо зада мешаванд. Дар силсила зарбаҳои пеналти пас аз бозӣ Месси ва ҳамдастои ӯ дақиқтар буданд ва бо ҳисоби 10-9 ғолиб шуданд. Дар таърихи дастаи Интер Майами ин аввалин ҷом мебошад. То омадани Месси хазинаи дастовардҳои Интер Майами холӣ буд. Акнун дар аввалин моҳҳои ҳунарнамояш Месси ба Майами ҷом овард. Дар маҷмӯъ Лео Месси дар ҳайати Интер Майами 7 бозӣ анҷом дод ки дар онҳо 10 гол зада 1 ассистам ба номи худ муҳр зад. ба ҳамин тамом боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд, лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.